салом алайкум дӯстон, барои шумо аз барномаи пиндоодо тарзи аз группа заказ карданро нишон медиҳам. То охир тамошо кунед, подписатсия ва лайка фаромӯш накунед. аз поён нигоҳ кунед, дуюмгии аломати телевизорда медароем. вақте дар омадем инҷа реклама нишон медиҳад. болоро нигоҳ кунед, одамча ҳамида меҷиқем. баъдан дар боло нигоҳ кунед, ҳамида меҷиқем. нигоҳ кунед, ман 231 нафарро подписатсия карда дар группа қабул кардагиам. ман метавонам ки 231 нафарро дигар гум накунаму аз ҳамеҳо заказ кунам. мисол магазинҳое ҳастанд ки барои ман дар кор ҳастанд, чизҳои мисол дуруғӣ надоранд. нигоҳ кунед, аллакай ҳама группаҳо ҳастанд. ман метавонам ки айё ҳама вақт заказ кунам. ин магазинҳо ҳеҷ вақт гум намешаванд. ай программаи ман мисол медароем даяташ. нигоҳ кунед, қариб 15000 подписчик дорад худаш. дар ҷое ки ман медаром, шумо онҷо дароед. дидед, магазин чизе ки дорад ҳамаша нишон медиҳад то поён. ҷое ки дар кор аст ҳамаш ҳастай. буда дигараш медароем. ҳамин хел чизе ки мо дар маъқуле мо метавонем ёбем, заказ кунем. бо дафъаи дигаам ки вақти дар кор мошед гум намекунему, аз ҳамин ҷо ёфта заказ мекунем. барои омӯзиши заказ аз Америка, Турсия ва Хитой метавонед ба WhatsApp-и мо ё ба Telegram-и мо нависед. мо ба шумо ба тамоми нозукиҳояш нишон дода, то заказе ки мекунем ба дастатон расида дастгирӣ мекунем. то охир тамошо кунед.